ҳавора майда хунук шудиса фикр мекунед ба наздики Ako, agar ki gözü poşaya dostum. Hayır benim. Akama dastında sunmadım da kartay. зиёда кам Akay gibi çıkıyorlar. Ба фикрам ай мошин пулгирӣ рафт. Ё чия нака? Нарафти ай мошин пул бигирем. ҷураҷон иҷа дили ҳеҷ ка датти намесӯза. Медонӣ барои чӣ ман пулат надодам? Ман датти моҳӣ не, моҳи қапира нишон метам. Инай борора бигӣ, буфурӯш, бо бира бор биёр, зиндагита пеш бар. Akay bakıda güvenli. Sınava bana katarıyor. Амир акай, аммо аввал пул медодӣ хубтар буд. Пул додан да ин якшаба сериш мекунад. Кор кардан як умр. Кош ҳамамон ёд бигирем ки дар якдигармон инай хеле дастгирӣ кунем. Ё рафт.